салом алейкум бародаро. Айнеҷа об кашидагиян ина оби нӯшокӣ бедеҳоти ҳоита зиёти об мерезаи ҷало инҷо хати об خطی میره آنو که خطی اونه یا پایا کم خطی میره یا 2.5-3 کیلومتر ای آب نوشاکی را در پایان بشکش دیدم یا знаки 5 خط بود 5 خط знаки оғохона ба фикрам амон оғохона баъд бо парчами тоҷикистон парчами хидмо буд тоҷикистон сондагӣ як парчами дига сирхин мобайнш пилус ба фикрам парчами суисай суисай швейтсария ҳамунҷа халқам дар ҷа кор кардия кор менаи 100% об мерава мардум об мехӯранд ҳозир бирем болора бинем аҷо гирифтам невада пиравота айнеҷа ина Öyle amiran yeriz kani. Hani küçüğü amiran şunu kara. Kilonkara o abdas. Dadan zadas. O ab girem ki трубара уйкунем ки як ягар об хоқ шавад дар зимистун полни трубо бекор мешаванд ях менанд мекафанд ина ова ҳуким об меравад болота мерем ози оброра худо хоҳад сёмка менем мепартовем ина об бас